салом алейкум ба ҳама. Дар нақшаи табдилоти моддаҳои x ва y-ро мувофиқан муайян кунед. Варианти S. Дар нақшаи табдилоти моддаҳои x ва y-ро мувофиқан муайян кунед. Варианти B. Дар нақшаи табдилоти моддаҳои x ва y-ро мувофиқан муайян кунед. Варианти D. Дар нақшаи табдилоти моддаҳои x ва y-ро мувофиқан муайян намоед. Варианти S. Дар нақшаи табдилоти моддаҳои x ва y-ро мувофиқан муайян намоед. Варианти B. Дар нақшаи табдилоти моддаҳои x ва y-ро мувофиқан муайян намоед. Варианти А. Бо 0,2 мол сулфур чанд грамм оҳан ба реаксия дохил мешавад? Варианти S. 11,2. Бо 12 грамм магний чанд грамм оксиген ба реаксия дохил мешавад? Варианти D. 8. ҳангоми ба 0,4 мол рӯҳ бо кислотаи сероби хлорид таъсир намудан чанд литр гидроген хориҷ мешавад? Варианти S. 8,96. барои ҳосил кардани 5,6 литр оксиген шумора миқдори чанд грамм пероксиди гидроген ҳосил лозим аст? Варианти А. 17. барои ҳосил кардани 40 грамм нитрати калсий чанд грамм оксиди калсий лозим аст? Варианти Б. 14. барои пурра нейтрализатсия кардани 196 грамм кислотаи сулфат чанд грамм карбонати натрий лозим аст? Варианти А. 212. ҳангоми таҷзияи 1 мол нитрати нухра якчанд литр газҳоро ҳосил кардан мумкин аст? Варианти Б. 33,6. дар натиҷаи таҷзияи 1 мол нитрати сурб чанд литр моддаҳои газмонанд ҳосил мешавад? Варианти Д. 56. ҳангоми тафсондани зарфи кушоде ки 84 грамм гидрокарбонати натрий дорад массаи зарф чанд грамм кам мешавад? Варианти Б. 31. нитрати нуқраро як сахт афсонида маҳсули сахти таҷзияро дар кислотаи сероби нитрат ҳал карданд. таркиби гази беранге ки дар натиҷаи ҳалкунӣ хориҷ шуд чӣ гуна аст? Варианти А. ба маҳлули сулфати мизда миқдори изофаи маҳлули гидрооксиди натрий илова намуда таҳшини кабуд ҳосил карданд. ин таҳшинро сахт тафсонида хокаи сиёҳ ҳосил карданд. таркиби хокаи сиёҳ чӣ гуна аст? Варианти Б. ба маҳлули сулфиди натрий миқдори изофаи кислотаи хлорид илова карданд ва гази хориҷшударо дар миқдори норасои оксиген сӯзонданд. таркиби маҳсули сахти сӯзиш чӣ гуна аст? Варианти Д. ба омехтаи оҳан мис бо кислотаи хлорид таъсир карданд. ба маҳлули ҳосилшуда миқдори изофаи маҳлули гидроксиди натрий илова намуданд ки дар натиҷа таҳшин ҳосил шуд. таркиби таҳшинро муайян кунед. Варианти А. ба омехтаи оҳан ва мис бо маҳлули сероби кислотаи сулфат таъсир карданд. таркиби кристаллоҳидратеро ки дар натиҷаи хунук кардани маҳлули ҳосилшуда таҳшин мешавад муайян кунед. Варианти С. аз омехтаи тафсони оҳан ва мис миқдори изофаи хлорро гузаронинданд ва маҳсули сахтро дар об ҳал карданд. дар маҳлули ҳосилшуда чӣ мавҷуд аст? Варианти С. формулаи структурии D34 триметилпентанро муайян намоед. Варианти А. формулаи структурии C-метилпентанро муайян намоед. Варианти Б. формулаи структурии D-метилбутанро муайян намоед. Варианти Д. формулаи кадом карбогидрат дода шуда аст? дезоксирибоза. формулаи кадом карбогидрат дода шуда аст? Варианти С. фруктоза. формулаи кадом карбогидрат дода шуда аст? Варианти С. сахароза. модда ба кадом синф мансуб аст? Варианти А. спиртҳо. модда ба кадом синф мансуб аст? Варианти Д. эфирҳои мураккаб. модда ба кадом синф мансуб аст? Варианти Д. эфирҳои мураккаб. мувофиқи номенклатураи байналхалқии моддаи зерин чӣ ном дорад? Варианти А. D-метилбутанол Д. мувофиқи номенклатураи байналхалқии моддаи зерин чӣ ном дорад? Варианти А. D-метилпропандиол 1 Д. мувофиқи номенклатураи байналхалқии моддаи зерин чӣ ном дорад?
варианти S се метилбутанол Д. изомери Д метилпропанро муайян кунед. варианти Д бутан. изомери N пентанро муайян кунед. варианти А Д метилбутан. изомери сиклопентанро муайян намоед. варианти Б пентен 1. изомери сиклогексанро муайян кунед. варианти А метилсиклопетан. изомери пропаналро муайян кунед. варианти А ацетон. изомери эфири диэтилро муайян кунед. варианти Б бутанол. изомери бутадиен 1-3-ро муайян кунед. варианти С бутин 1. изомери пентен 1-ро муайян кунед. варианти Б сиклопентан. изомери гексен 2-ро муайян кунед. варианти А се метилпентен 1. изомери метилсиклопентанро муайян кунед. варианти С Д метилпентен 2. изомери фруктозаро муайян кунед. варианти Д глюкоза. ацетон. изомери байни синфии кадом модда аст? варианти С пропанал. кадом модда изомери пропиламин нест? варианти А этиламин. гомологи бутадиен 1-3-ро муайян кунед. варианти А пентадиен 1-3. гомологи пропанол 1-ро муайян кунед. варианти Д бутанол 1. гомологи этиламинро муайян кунед. варианти Б бутиламин. кадом моддаҳо гомологҳо мебошанд? варианти А бензол ва толуол. гомологҳоро муайян намоед. варианти А пропан ва пентан. гомологҳоро муайян кунед. варианти С дивинил ва гексадиен 1-3. гексен 3 ва сиклогексан чистанд? варианти Б изомерҳои структурӣ. спирти сеюмаро муайян кунед. варианти А Д метилбутанол Д. спирти дуатомаро муайян намоед. варианти А Д метилбутандиол 1-Д. спирти дуюмаро муайян кунед. варианти Б С метилбутанол Д. чанд сиклоалкани изомер формулаи S5H10-ро дорад? варианти Д5. дар молекулаҳои кадом модда атомҳои карбон дар ҳолати sp3 гибридшавӣ мавҷуданд? варианти А этан. дар молекулаҳои кадом модда атомҳои карбон дар ҳолати sp2 гибридшавӣ мавҷуданд? варианти А пропен. дар молекулаҳои кадом модда атомҳои карбон дар ҳолати sp гибридшавӣ мавҷуданд? варианти Д бутин Д. рақами атомии карбонеро ки орбиталҳои он дар ҳолати sp3 гибридшавианд муайян кунед. варианти Д Д. рақами атомии карбонеро ки орбиталҳои он дар ҳолати sp2 гибридшавианд муайян кунед. варианти А 1. рақамҳои атомҳои карбонро ки орбиталҳои онҳо дар ҳолати sp гибридшавианд муайян кунед. варианти А 3 ва 4. адади атомҳои гидрогенро дар молекулаи D3 диметилпентанал муайян кунед. варианти А 14. адади атомҳои гидрогенро дар молекулаи 3-3 диметилбутанон Д муайян кунед. варианти С 12. адади атомҳои гидрогенро дар молекулаи 12 диметилпропанал муайян кунед. варианти Д 10. реаксияи ба ҳамтаъсири пропен бо бром ба кадом навъи реаксияҳо мансуб аст? варианти С пайвастшавӣ. ба ҳамтаъсири пропан бо хлор ба кадом намуди реаксия мансуб аст? варианти Б ҷойгирӣ. реаксияи ба ҳамтаъсири кислотаи ацетат сирко бо этанол ба кадом намуди реаксияҳо мансуб аст? варианти Д мубодила. кадом модда бо гидрогенхлорид ба реаксияи пайвастшавӣ дохил мешавад? варианти Д этин. кадом модда бо бром ба реаксияи пайвастшавӣ дохил мешавад? варианти С бутадиен. кадом модда бо гидрогенхлорид ба реаксияи мубодила дохил мешавад? варианти Д этанол. кадом модда бо кислотаи ацетат ба реаксияи мубодила дохил мешавад? варианти А этанол. кадом модда бо бромо ба реаксияи ҷойгирӣ дохил мешавад? варианти Д фенол. кадом модда бо гидроксиди купрум ба реаксияи оксидшавӣ дохил мешавад? варианти С этанол. реаксияи пайвастшавӣ ҳангоми ба ҳамтаъсири бром ба кадом модда мегузарад? варианти Б бутадиен 1-3.
кадом модда бо хлор дар рӯшноӣ ба реаксияи пайвастшавӣ дохил мешавад? Варианти А. Бензол. Реаксияи пайвастшавӣ ҳангоми ба ҳамтаъсири хлор ва кадом модда мегузарад? Варианти Д. Бутен Д. Барои моддаи таркибаш кадом реаксия хос аст? Варианти А. Оинаи нуқра. Барои моддаи таркибӣ кадом реаксия хос аст? Варианти Б. Гидролиз. Барои моддаи таркибаш кадом реаксия хос аст? Варианти С. Нейтрализатсия. Метан бо кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. Бром. Этан бо кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. Хлор. Пропан бо кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти А. Фтор. Кадом модда бо толуол ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. Кислотаи нитрат. Кадом модда бо бензол ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. Хлор. Кадом модда бо этанол ба реаксия дохил мешавад? Варианти А. Кислотаи сирко. Кадом модда бо алдегиди пропионат ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. Гидроксиди купром. Кадом модда ба алапин ба реаксия дохил мешавад? Варианти Б. Гидроксиди натрий. Кадом модда бо аланин ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. Кадом модда бо гидроксиди натрий ва хлориди гидроген метавонад ба реаксия дохил шавад? Варианти Б. Глитсин. Моддае ки ҳам бо кислота ва ҳам бо ишқор ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. Глитсин. Бо глитсин кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. Спирти этил. Бо анилин кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. Кислотаи хлорид. Бо пириндин кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. Кислотаи нитрат. Дар шароити муқаррари фенол бо кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. Этанол бо фенол бо кадом моддаҳо ба реаксия дохил мешаванд? Варианти Б. Натрий ва анҳидриди ацетат. Кадом моддаҳо бо ҳамдигар ба реаксия дохил мешаванд? Варианти А. Фенол ва гидроксиди натрий. Бо кислотаи нитроген ва перманганати калий маҳтурш кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти А. Метилбензол. Бо маҳлулҳои бромд ва перманганати калий кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. Этилен. Бо маҳлулҳои гидроксиди натрий ва азотнокислота кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти А. Фенол. Бо маҳлулҳои бромд ва гидроксиди калий кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. Кислотаи олеинат. Бо маҳлулҳои хлориди гидроген ва бромд кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти С. Анилин. Бо маҳлулҳои бромд ва гидроксиди натрий кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. Фенол. Ҳангоми гидрогенизатсияи пурраи пентадиен 1,3 кадом модда ҳосил мешавад? Варианти Б. Пентан. Ҳангоми дехидрогенизатсия бутанол 1 чӣ ҳосил мешавад? Варианти Д. Алдегид. Ҳангоми гидрогенизатсияи фенол бо иштироки катализатор кадом модда ҳосил мешавад? Варианти А. Циклогексанол. Ҳангоми деҳидрогенонидани циклогексан кадом модда ҳосил мешавад? Варианти Б. Бензол. Ҳангоми деҳидрогенонидани спиртҳои якумаи якатома кадом моддаҳо ҳосил мешаванд? Варианти А. Алдегидҳо. ҳангоми гидрогенонидани кетонҳо кадом моддаҳо ҳосил мешаванд? Варианти А. Спиртҳо. Дар натиҷаи реаксияи кадом модда ҳосил мешавад? Варианти Д. Этан. Дар натиҷаи гидрататсияи пропен кадом модда ҳосил мешавад? Варианти С. Пропанол. Дар натиҷаи деҳидрататсияи этанол кадом модда ҳосил мешавад? Варианти С. Этен. Дар натиҷаи гидрататсияи пропин кадом модда ҳосил мешавад? Варианти С. Пропанон. Бо маҳлули обии перманганати калий дар шароити муқаррарӣ кадом модда ба реаксия дохил мешавад? Варианти Д. Бутен. Ҳангоми бо ёрии маҳлули обии перманганати калий оксид кардани кадом модда этиленгликол ҳосил кардан мумкин аст? Варианти Б. Этилен. Аз таъсири маҳлули турши перманганати калий кадом карбогидроген бо кислотаи карбонӣ табдил меёбад? Варианти Б. Бутен 1. Аз таъсири об ба карбиди калсий кадом модда ҳосил мешавад? Варианти С. ацетилен. Бо таъсири об ва карбиди алюминий кадом моддаро ҳосил мекунанд? Варианти А. Метан.
аз хлоретан бо таъсири кадом модда этен ҳосил мешавад? Варианти д. аз хлоретан бо таъсири кадом модда этанол ҳосил мешавад? Варианти а. аз хлоретан бо таъсири кадом модда бутан ҳосил мешавад? Варианти б. аз 1,2 дипромпропан бо таъсири кадом модда пропен ҳосил мешавад? Варианти д. аз 1,2 дипромпропан бо таъсири кадом модда пропен ҳосил мешавад? Варианти д. аз 1,2 дихлоретан бо таъсири кадом модда этандиол ҳосил мешавад? Варианти с. дар вақти баъд д бромпропан бо маҳлули спиртии ишқорҳо таъсир кардан кадом модда ҳосил мешавад? Варианти а. пропен. дар вақти таъсир кардани рӯҳ бо 1 дибромпропан кадом модда ҳосил мешавад? Варианти а. циклопропан. дар натиҷаи кадом реаксия алкин ҳосил мешавад? Варианти б. дар натиҷаи кадом реаксия арен ҳосил мешавад? Варианти б. дар натиҷаи кадом реаксия циклоалкан ҳосил мешавад? Варианти б. кадом модда маҳсули реаксияи пропен ба гидрогенбромид аст? Варианти д. д бромпропан. ба кадом роҳ хлоретан винихлорид ҳосил мешавад? Варианти б. бо кадом роҳ 1 диброметан ҳосил мешавад? Варианти б. бо кадом роҳ 1,4 тетрабромбутан ҳосил мешавад? Варианти а. циклогексан дар натиҷаи ба ҳамтаъсири бензол ва кадом модда ҳосил мешавад? Варианти б. дар натиҷаи ба ҳамтаъсири бензол ва кадом модда толуол ҳосил мешавад? Варианти с. дар натиҷаи ба ҳамтаъсири ацетати натрий ва кадом модда метан ҳосил мешавад? Варианти а. ҳангоми гидролизи эфирҳои мураккаб кадом моддаҳо ҳосил мешавад? Варианти с. кислотаҳо ва спиртҳо. кадом модда ба реаксияи гидролиз дохил мешавад? Варианти с. сахароза. кадом модда ба реаксияи гидролиз дохил мешавад? Варианти с. малтоза. кадом модда ба реаксияи гидролиз дохил мешавад? Варианти с. селюлоза. ҳангоми гидролизи сахароза кадом моддаҳо ҳосил мешаванд? Варианти б. глюкоза ва фруктоза. ҳангоми гидролизи этилпропионат бо маҳлули гидроксиди натрий кадом моддаҳо ҳосил мешаванд? Варианти с. пропионати натрий ва спирти этил. дар натиҷаи ба ҳамтаъсири кадом моддаҳо пропилацетат ҳосил мешавад? Варианти а. бутилацетат. дар натиҷаи реаксия кадом моддаҳо ҳосил мешавад? Варианти б. кислотаи сирко ва спирти бутил. метилацетатро дар натиҷаи реаксия байни кадом моддаҳо ҳосил кардан мумкин аст? Варианти а. кислотаи сирко ва спирти метил. ба ҳамтаъсирии кадом моддаҳо ба реаксияи этерификатсия мансуб аст? Варианти б. маҳсули реаксияи бутини 1 бо об кадом модда аст? Варианти д. бутанол. аз ба ҳамтаъсири кадом моддаҳо этанолро ҳосил кардан мумкин аст? Варианти с. аз ба ҳамтаъсири кадом моддаҳо этанолро ҳосил кардан мумкин аст? Варианти д. аз ба ҳамтаъсири кадом моддаҳо этанолро ҳосил кардан мумкин аст? Варианти д. дар натиҷаи кадом реаксияи эфири сода ҳосил мешавад? Варианти д. дар натиҷаи кадом реаксияи эфири мураккаб ҳосил мешавад? Варианти б. дар натиҷаи кадом реаксия алкан ҳосил мешавад? Варианти д. дар натиҷаи кадом реаксия алдегид ҳосил мешавад? Варианти с. дар натиҷаи кадом реаксия кетон ҳосил мешавад? Варианти с. дар натиҷаи кадом реаксия кислота ҳосил мешавад? Варианти а. аз ба ҳамтаъсири кадом моддаҳо кислотаи ацетатро ҳосил кардан мумкин аст? Варианти б. аз ба ҳамтаъсири кадом моддаҳо кислотаи пропанатро ҳосил кардан мумкин аст? Варианти б. пропанал ва гидроксиди мис. д. аз ба ҳамтаъсири кадом моддаҳо кислотаи аминоацетатро глитсин ҳосил кардан мумкин аст? Варианти б. дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти д. этин. дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти б. этин. дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти а. дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти а. дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти б. дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти с. этанол. дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти д. этилен. дар нақшаи табдилоти
моддаи X-ро муайян кунед. Варианти А. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти Б. Этилен. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти Д. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти Д. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти С. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти А. Этилен. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти Д. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти Д. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти Д. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти А. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти Б. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти А. Этанол. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти С. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти Б. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти Б. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти Б. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти А. Дар нақшаи табдилоти моддаҳои X ва Y-ро мувофиқан муайян намоед. Варианти Б. Дар нақшаи табдилоти моддаҳои X ва Y-ро мувофиқан муайян намоед. Варианти Д. Дар нақшаи табдилоти моддаҳои X ва Y-ро мувофиқан муайян намоед. Варианти Б. Дар нақшаи табдилоти моддаҳои X ва Y-ро мувофиқан муайян намоед. Варианти Б. Дар нақшаи табдилоти моддаҳои X ва Y-ро мувофиқан муайян намоед. Варианти Д. Дар нақшаи табдилоти моддаҳои X ва Y-ро мувофиқан муайян намоед. Варианти А. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян намоед. Варианти С. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти А. Дар нақшаи табдилоти моддаи X-ро муайян кунед. Варианти Б. Дар нақшаи табдилоти массаи молекулавии нисбии моддаи органикии Y-ро муайян кунед. Варианти Б. Дар нақшаи табдилоти массаи молекулавии нисбии моддаи органикии Y-ро муайян кунед. Варианти Б. 76. Дар нақшаи табдилоти массаи молекулавии нисбии моддаи органикии Y-ро муайян кунед. Варианти А. 99. Массаи молекулавии нисбии 1,3-дихлопропанол 2-ро муайян кунед. Варианти Б. 129. массаи молекулавии нисбии моддаи органикиеро ки ҳангоми туршавии ширии глюкоза ҳосил мешавад муайян кунед. Варианти Б. 90. массаи молекулавии нисбии моддаи органикиеро ки ҳангоми туршавии спиртии глюкоза ҳосил мешавад муайян кунед. Варианти А. 46. ҳангоми ба 224 литр метан бо оксиген таъсир намудан чанд миқдори мол оксиди карбон 4 ҳосил мешавад. Варианти Б. 0,1. ҳангоми сӯхтани 60 грамм метан чанд мол оксиди карбон 4 ҳосил мешавад. Варианти А. 4. Барои сӯхтани 0,2 мол мол этан чанд литр оксиген сарф мешавад. Варианти Б. 15,68. мувофиқи муодилаи реаксияи ҳангоми ба этан бо 160 грамм бром таъсир кардан чанд мол брометан ҳосил мешавад. Варианти С. 1 мол. мувофиқи муодилаи реаксияи ҳангоми ба метан бо 224 литр хлор таъсир кардан чанд мол хлорметан ҳосил мешавад. Варианти А. 0,1 мол. мувофиқи муодилаи реаксияи ҳангоми ба этилен бо 448 литр гидроген таъсир кардан чанд мол этан ҳосил мешавад. Варианти С. 0,2 бо 0,1 мол пропилен чанд литр гидроген ба реаксия дохил мешавад. Варианти С. 2,24 бо 0,1 мол этилен чанд грамм бром ба реаксия дохил мешавад. Варианти С. 16 бо 0,1 мол бутен 1 чанд грамм бром ба реаксия дохил мешавад. Варианти А. 16 аз 5,6 литр ацетилен чанд грамм этанол ҳосил кардан мумкин аст. Варианти Д. 11 аз 22,4 литр этилен чанд грамм этанол ҳосил кардан мумкин аст. Варианти Б. 46 аз 23 грамм спирти этил чанд грамм эфири диэтил ҳосил кардан мумкин аст. Варианти Б. 18,5
аз 92 грамм спирти этил чанд грамм хлоретан ҳосил кардан мумкин аст? Варианти Д 129. ҳангоми оксид кардани 22 грамм этанол чанд грамм кислота ҳосил мешавад? Варианти Б С дар вақти ба 0,4 мол этиленгликол бо миқдори барзиёди калий таъсир кардан чанд литр гидроген хориҷ мешавад? Варианти С 896. ҳангоми туршавии спирти 0,2 мол глюкоза чанд мол оксиди карбон 4 ҳосил мешавад? Варианти С 0,4. барои ҳосил кардан 39 грамм бензол чанд литр ацетилен лозим аст? Варианти С 33,6. ҳангоми гидрогенизатсияи бензол 21 грамм циклогексан ҳосил шуд. массаи бензоли ба реаксия дохилшударо муайян намоед. Варианти Б 19,5 грамм. массаи кислотаи нитрати концентронида бо грамм ки бо 0,2 мол толуол ба реаксия дохил мешавад чӣ қадар аст? Варианти С 37,8. ҳангоми гидролизи 2 мол трипентиди чанд мол кислотаи аминоацетат глитсин ҳосил мешавад? Варианти А 4. ҳангоми гидролизи 2 мол трипентиди чанд мол кислотаи аминоацетат глитсин ҳосил мешавад? Варианти Б 2. ҳангоми гидролизи 2 мол трипептиди чанд мол кислотаи аминопропонат аланин ҳосил мешавад? Варианти А 4. бо 1 мол лизин ҳадди аксар максималӣ чанд мол хлороводород таъсир мекунад? Варианти Б 2. бо 2 мол кислотаи аспарагинат ҳадди аксар максималӣ чанд мол гидроксид натрий таъсир мекунад? Варианти А 4. бо 2 мол кислотаи глутаминат ҳадди аксар максималӣ чанд мол гидроксиди калий таъсир мекунад? Варианти С 4. хайр дӯстон, насиб бошад дарсҳои оянд давомашро партофтан мегирем. дар канал дар плейлист маркази миллии тестӣ дигар фанҳо ҳам вуҷуд дорад. хайр то боздид.